холбиби эшонбобоева 2 моҳ пеш соҳибкории хурдро роҳандозӣ кард ва бовар дорад дар ин кор муваффақ мешавад. ӯ корхонаи хурди истеҳсоли собунро ба роҳ андохт ва чанд зани хонашинро ҳам соҳиби ҷойи кор кард. холбиби талош дорад ки тиҷораташро бузургтар карда ҳам фоидаи зиёд бигирад ва ҳам ба оилаҳои бештар кӯмак кунад. инҳо асосан занҳои гирифтори хушунат ҳастанд ва барои онҳо ҷойи кори хуб нисбатан ба ҳамун минтақа маоши хуб пешниҳод кардем. оғози тиҷорат барои ӯ низ мисли дигар соҳибкорон осону ҳамвор нест. холбиби 40% сармоя барои таъсиси корхонаи хурдро аз бонк гирифтааст. аммо соҳибкорзанҳое ки аллакай дар тиҷорати хурдумиёна муваффақ шуданд ба холбиби ва ҳамроҳони ӯ машварат доданд ки набояд аз монеаҳо тарсид. дар ин толор дар душанбе даҳҳо зани соҳибкор аз ҷумла аз кишварҳои осиёи марказӣ масоили ҳамкорӣ ва табодули таҷриба миёни ҳамро баррасӣ карданд. онҳо гуфтанд соҳибкории занон яке аз омилҳои пешрафти иқтисоди давлат аст. барои ҳамин мо бояд ки барномаҳои таълимӣ дар самти рушди тиҷорат тақвият бахшем, барномаҳои рӯбаландӣ барои ҷавонон, занон фаъол гардонем ва инкишофи диҳем, то ки ҳамин занону ҷавонон ба фазои соҳибкорӣ бештар ҷалб карда шаванд. занон ки бештар дар тоҷикистон ба тиҷорати хурдумиёна машғуланд мегӯянд ҳанӯз ҳам мушкилиҳо дар ин самт боқӣ мондаанд. яке аз муаммоҳо ин дастрасӣ ба технология мебошад, ба фикри ман, ва дастрасӣ ба молия. дигар муаммои калонтарин ин нокифоии малакаи занони соҳибкор оиди кушодани бизнес ва рушд додани он. феълан наздик ба 80 000 зани соҳибкор фаъолият мекунанд. бар пояи оморҳои расмӣ 45% занон ба фаъолиятҳои хусусӣ машғул буда, танҳо 11% дар ширкатҳои расмӣ роҳбар ҳастанд. худи занон иқрор мекунанд ки тиҷорати бузург дар дасти мардон қарор дорад ва занон танҳо ба тиҷорати хурдумиёна машғул ҳастанд.